дӯстон ва подписчикони гиромиқадр, айни ҳол туникҳое ки шумо дар наворе бинед, ҳамино ҳамааш туникҳои новинкаи турецкиянд. Инҷа бинед ки қариб якчанд рангаш ба фурӯш гузошта шудагиай. Нархи ино бошад 180 сомон нархгузорӣ шудагиай. Ин нархи донашай. Ана инош бошад ҷемпр кардиган мебошад. Размерҳояшон то размерҳои 48-56 озод мешавад. Нархашон бошад 180 сомон нархгузорӣ шудагиай. Ин нархи донашай. Ва инҷо қисми дигар туникҳои балшемерка мебошанд. Инҷо бинед ки аз як нусха қариб чанд рангаш ба фурӯш гузошта шудагиай. Нархи ино бошад 220 сомон нархгузорӣ шудагиай. Ин нархи донашай. Ана ҳаминое ки шумо дар навор мебинед, ҳамино аз размери 52 то размерҳои 66 озод мешаванд. Шуморо дар вақти харидорӣ кардан метавонед бе ягон дудилагӣ омада харидорӣ кунед. Касоне ки аз чунин туникаҳо хоҳиши харидорӣ карданро дошта бошанд, суроғаи мо бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 7 дарвоза, ё ин ки ба рақамҳои дар экрани ин навор буда ба тамос бароед. Доставка бошад аз тарафи соҳибкор дар шаҳри Душанбе ройгон аст. Ана иношам бошад туникҳои новинка мебошанд. Размерҳояшон то размерҳои 48-56 мешавад. Нархашон бошад 180 сомон нархгузорӣ шудагиай. Ин нархи донашай. Ана инош бошад ҷемпрҳои дарози новинка мебошанд. Истеҳсолашон истеҳсоли турецкияй. Размерҳояшон бошад то размерҳои 54 мешавад. Нархашон бошад 250 сомон нархгузорӣ шудагиай. Ин нархи донашай. Ана инош бошад туникҳои то размерҳои 48-56 мешавад. Инҷо бинед ки чӣ қадар духташам духти зебо ҳаст. Нархашон бошад 180 сомон нархгузорӣ шудагиай. Ин нархи донашай. Ана инош бошад туникҳои балшемерка мебошанд, яъне ки то размерҳои 58-65 озод мешаванд. Нархашон бошад 220 сомон нархгузорӣ шудагиай. Ин нархи донашай. Ана инош бошад ҷемпр кардиганои остиндору беостин мебошанд. Истеҳсолашон истеҳсоли турецкияй. Инҷо бинед ки чӣ қадар духташонам бисёрам як духти зебо аст. Нархашон бошад 180 сомон нархгузорӣ шудагиай. Ин нархи донашай. Ана иное ки айни ҳол шумо дар навор мебинед, ино ҳамааш туникҳои балшемерка мебошанд. Размерҳояшон аз размери 52 то размерҳои 66 озод мешаванд. Нархашон бошад 220 сомон нархгузорӣ шудагиай. Ин нархи донашай. Ана инош бошад туникҳои размерҳои то 48-56 мешаванд. Инҷо бинед ки қадашам дароз меистад. Нархашон бошад 180 сомон нархгузорӣ шудагиай. Ин нархи донашай. Ана инош бошад туникҳои каротки мебошанд. Туникҳое ки то зонура меистанд, баъзеашон аз зону болотар меистанд. Нархашон бошад 160 сомон нархгузорӣ шудагиай. Ин нархи донашай. Бо шумо метавонед занг бизанед. Рақамҳо дар экрани навор монда шудагиай. Занг задан озод аст. Доставка бошад аз тарафи соҳибкор дар шаҳри Душанбе ройгон аст. Берун аз шаҳри Душанбе бошад, муомила карда мешавад. боқӣ сеҳатманду сарбаланд бошед. Хайр. То наворҳои навбатӣ.